ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои орд, симонт, алматур. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Ҳамун лайки бо бигира бародаро биҷиқед. Дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Иншоалло аз беҳтарин наворҳо бехабар намемонед. мо ҳамаи кӯшишмо иншоалло баҳри шумое ки нархи наворро бародарои азиз бифаҳмед. Ина нархи орд первия сор якам сорташ 50 килоай мукал номи орд фатир нархи як қопчаш 250 сомон ай. Як қопча 250 сомон, 5 қопча харидем бародаро 1250 сомон мешавад. Ина нархҳои орд. Орди якам сортай беҳтарин ордай нав харидем шу бародаро. Хутон бинед. Первый сорт якам сорти орд 5 қопчаш 1250 сомон бародарои азиз. ина бародаро симент 8 қопча харидем аз бозори Ҳоҷи Шариф. Сименти 400-ай. Сименти 400 нархша 41 сомонӣ харидем. 8 дона қопча. ҳамаш хай нархаш дар болои экран менависем. худон ҳисоб мекунем ки ҳамин 8 қопчаш чанд сомон мешавад. дар рӯи экран менависем мемонад. 3 донаш иҷа ҳай бародаро. ин 3 донагаш буд ба иснай. 5 донагаш охид ай параҳан. нав ай Ҳоҷи Шариф харидем шу бародаро аз бозори Ҳоҷи Шариф. 50 килоиян. Сименти 400. ина нархи симон бародаро дар бозори Ҳоҷи Шариф. ина бародаро алматури даҳакай 6 метрай. даҳаки оригиналай 6 метр. 12 донаҳай 17 сомон як донаша харидем ай бозори Ҳоҷи Шариф. бародаро ки нархи алматура мепурсиде, алматури даҳак 17 сомон як донаи 6 метраш. алматури даҳакай беҳад алматури бақуввати оригиналан. касоне ки мепурсиден нархи алматур даҳак. даҳакай 17 сомон як донаш.